телефони боварӣ гӯш мекунам. зӯроварӣ дар оила ва шиканҷаи занон дар шароити пандемияи коронавирус бештар шудааст. Шумораи муроҷиати занон ба Ташкилоти Ҷамъиятии маркази занон Гулрухсор 2 баробар зиёд шудааст. Ташкилоти Ҷамъиятии маркази занон Гулрухсор 25 сол инҷониб баҳри ҳимоя ва дастгирии ҳуқуқҳои занони дучори хушунатшуда фаъолият мебарад. Танҳо давоми моҳи май тариқи телефони боварӣ 145 нафар занони зери фишор ва латукӯб қарор дошта ба ин ташкилот муроҷиат намуданд. ин дар ҳоле аст ки моҳи апрел шумораи муроҷиаткунандагон 50 ҳолатро ташкил медод ки он наздик ба 3 баробар зиёд шудааст. мутахассисони маркази занон Гулрухсор ин ҳолатро ба пандемияи COVID-19 рабт медиҳанд. моҳҳои охир теъдоди муроҷиаткунандагон зиёд шуданд. масалан дар моҳи майи соли равон ҳамагӣ муроҷиатҳо 145 муроҷиатро дар бар гирифта бошад. дар моҳи июн 219 муроҷиат ба қайд гирифта шуд. аз санаи 1 июн то имрӯза сана дар паноҳгоҳи муваққатӣ 14 нафар ба қайд гирифта шуданд ки аз онҳо 7 нафарашон занон ва 7 нафарашон кӯдаконро ташкил доданд. аз рӯи таҳлили мутахассисони ин марказ бештари муроҷиаткунандагон сокинони шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров буданд. онҳоро тарси гирифтор шудан ба коронавирус ба ҳолати душвори равонӣ расонида буд. ба қавли мутахассисони маркази занон Гулрухсор ҳолати равонии ин гурӯҳи муроҷиаткунандагон дар вазъи буҳронӣ қарор дошт. равоншиносони марказ ба онҳо саривақт кӯмаки равонӣ расонда онҳоро аз ҳолати равонии душвор берун карданд. таъсири COVID-19 ба равонии оилаҳои аз ҷиҳати муносибат осебпазир манфӣ буд. муроҷиати саривақтии онҳо ба чунин марказе ки ҳам кӯмаки ҳуқуқӣ ва ҳам ёрии равонӣ дорад басо манфиатбахш аст. мутахассисон бо расонидани ёрии ҳуқуқӣ ва равонӣ ҳодисаҳои хушунати оилавӣ ё вайроншавии онро пешгирӣ менамоянд. аксарияти занҳо ки дар давраи пандемия дар оила қарор доштанд, шавҳаронашон дар оила, фарзандон дар оила буданд, бинобар ҳамин аз ҳамин сабаб ба ҳолатҳои равонӣ бештар гирифтор шуданд ва тариқи телефони боварӣ ба мо муроҷиат карданд. бештар занҳо аз ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров, шаҳри Хуҷанд ва дигар шаҳру ноҳияҳо ҳам ба қайд гирифта шуд. дар аксар ҳолатҳо занҳо оиди муносибати байни аъзоёни оила, яъне муносибати хушдоману арӯз, муносибати байни зану шавҳар ва ҳатто ҳолатҳое буд ки муносибаташон бо фарзандони худ дар давраи амин ҳассос тезутунд шуд. чунки албатта ин паҳншавии беморӣ албатта ба тамоми ҷомеа, ба тамоми одамони сайёра таъсири манфии психологӣ расонид, яъне мардум ба ҳолати ваҳму воҳима гирифтор шуданд. онҳо ҳатто наметавонистанд ба фарзандони худ хел ба саволҳои онҳо ҷавоб, чунки амин кӯдакон ки дар оила буданд онҳо ба боғча намераванд ё ин ки ба мактаб намераванд. ҳамеша аз модарашон мепурсиданд ки барои чӣ ба ман мумкин нест ки ба кӯча бароям, бо бачагон бозӣ кунам, ё ин ки барои чӣ барои ман ба боғча рафтан ман аст. ҳамин саволҳои пай дар пай, ҳам ташвишҳои рӯзгор ва ҳам ҳамин чиз ва яъне таҳдиди беморӣ ба онҳоро ба ҳамин ҳолатҳо оварда расонид. як шарти асосии пешгирӣ аз паҳншавии вируси COVID-19 ин таҳияи чораҳои худмуҳофизатӣ аст. шарти дар хона будану бесабаб ба кӯча набаромадан асоси пешгирӣ аз ин беморӣ мебошад. ҳарчанд дар кишвар расман карантин ҷорӣ нашуд, аммо бештари сокинон дар Хуҷанд дар хона нишастанро ихтиёр карданд. дар хона мондани шавҳар, хушдоман, хусур, арӯз, писару набераҳо ва дигар аъзоёни оила сабабгори афзудани ҷанҷол ва якдигарнофаҳмӣ гардид. муносибати дағалона ва оқибат шиканҷаи яке аз аъзоёни аҳли хонавода дар шароити имрӯзии пандемияи COVID-19 рух дода истодааст. дар хона мондани тамоми аъзои оила сабаби вайронии муносибатҳои оилавӣ шудааст. ин боис шуд ки шумораи муроҷиати занон, махсусан келинҳо, ба марказ ба маротиб афзуд. баъзан ҳолатҳое шуд ки дар ҳамкорӣ бо нозир оид ба зӯроварӣ дар оила ки дар назди шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд фаъолият менамояд, ин оилаҳо ба созиш дароварда шуданд. бештари занҳое ки пеш масалан дар давоми 3 моҳ январ, феврал, март агар
давоми 3 моҳ оиди гирифтани кӯмаки моддӣ ба мо ҳамагӣ 18 нафар муроҷиат карда бошанд. Дар давоми моҳи май бошад аллакай 24 нафар танҳо бо масъалаҳои иқтисодӣ муроҷиат карданд. яъне аксарияти занҳо аз он ваҳму ҳарос доштанд ки гӯё ки минбаъд чӣ кор мекарда бошанд, шароити иқтисодии онҳо чӣ мешуда бошад агар ба кор набароянд ва ин пандемия то кай давом мекарда бошад. Анамин ташвишҳо онҳоро ба ҳолатҳои бӯҳронӣ гирифтор кард. ин масъала зимни баргузории барномаи таваҷҷӯҳ дар симои мустақили якум ки дар он роҳбарияти шӯъбаи нигаҳдории тартиботи ҷамъиятӣ дар вилоят иштирок намуда буд бардошта шуд ва масъулини сохтори ҳифзи тартибот ва ҳуқуқ мавҷудияти ин мушкиливу муамморо тасдиқ карданд. дар хона ҳолатҳои хушунат ва зӯроварӣ дар оила зиёд шуд, яъне ҳолатҳои ҷанҷолҳои оилавӣ зиёд шуд. шумо дар фаъолияти шумо ҳамин ҳолат мушоҳида шуд? ба шумо ҳам низ муроҷиатҳо ҳаст? дуруст. дар ҳақиқат дар пандемия ки бемории COVID-19 ки ба мо низ камтар паҳн шуд, ин зарари худро низ ба оила расонид. ҳаст муроҷиат мекунанд ки дар оила нисбат ба якдигар зӯроварӣ доранд. масалан шавҳар ба ҳамсар, дар доираи тарбияи фарзандам низ омада муроҷиат мекунанд, мегӯянд ки ҳамин фарзандам ман берун мондам аз тарбияи камтар фарзанд. то давраи пандемия падар ба кор машғул, модар ба кори худ машғул, фарзанд дар ихтиёри худаш. он чи гуфтам ки дар даст планшет дорад, телефони смартфон дорад, ва назорат намекунад, шабакаи интернет пайваст. дар давраи ҳамин пандемия ҳамин ҳолатҳо низ муайян шуд. баъд мегӯям ки ана фарзанди ман зери назорат қарор дода нашудааст. ана ин ҳолатҳои ҳам муайян шуд. албатта шумо бо онҳо корҳои профилактикӣ ҳатман мо чорабиниҳои профилактикӣ нисбаташ гузаронида ба қайд гирифта. дар шаҳри хуҷанд барои пешгирӣ аз оқибатҳо ва таъсири манфии вируси COVID-19 дар ҳар кумитаи маҳалла ситоди пешгирӣ аз ин беморӣ ташкил намуданд. масалан дар кумитаи маҳаллаи Сирдарё ки беш аз 5000 аҳолӣ дорад, ситод мавҷуд мебошад. аъзои ин ситод ҳар бегоҳ ба манзилҳои истиқоматии Сокинон рафта аз вазъи ба амал омадаи хонаводагӣ шинос мешаванд ва барои пешгирӣ аз коронавирус маслиҳату машварат медиҳанд. мавҷуда Нурхоҷаева яке аз фаъолзанони ин кумитаи маҳалла аст ва аз шароит, вазъи иқтисодӣ ва ҳолати санитарию эпидемиологии ҳар оилаи зери назораташ дар маҳаллаи Сирдарё ба хубӣ огоҳ аст, зеро ҳар бегоҳ бо онҳо мулоқоти рӯбарӯ анҷом медиҳад ва ба ин восита роҳи шиканҷаву вайроншавии оилаҳоро пешгирӣ менамояд. сабаби он ки ҳама дар хона ҷамъ шуда монд, аз сабаби он ки мана COVID-19 коронавирус ин албатта ба ҳама таъсири манфӣ расонд. ҳама фарзандон дар хона монданд, ба кадом кор машғул шудандро намедонанд баъзе оилаҳо. аз ҳамин сабаб якдигарнофаҳмӣ шудааст мо байни зану шавҳар ва келину хушдоман. барои ёрӣ ба хонаҳои онҳо рафта ба онҳо маслиҳатҳои муфид мерасонем то ин ки бо якдигарнофаҳмӣ зиндагонӣ намоянд. ин албатта мегузарад ин рӯзҳо. барои ҳамин мо бояд якдигарфаҳмӣ намоем, фарзандонро ба роҳи рост тарбия намоем. вируси ҳозир омада албатта манфӣ расонд, лекин мо бояд бо мана ҳозир фаҳмонда дода истоданд ки пеш аз хӯрохӯрӣ даст шудан лозим аст, хонаҳоро тоза нигоҳ дошта истодан лозим аст. агар мо ҳама вақт ба гигиенаи шахсӣ эътибори ҷиддӣ диҳем, албатта ин вирус тез барҳам мехӯрад.
аз раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд иттилоъ медиҳанд ки барои таъсири манфии коронавирус аз ҷониби мутахассисони ин ниҳод гурӯҳи махсуси корӣ дар назди раёсат шӯъба минтақаҳои кор бо занон ва оила ташкил шудааст ки 6 нафариро фаро гирифтанд. Агар ҷанҷоли оилавӣ ва ё хушунат мушоҳида шуд, саривақт ба манзили хонаводаи осебпазир рафта ёрии амалии худро мерасонанд. албатта муроҷиатҳо ҳастанд ва муроҷиатҳо имрӯз гуногун мебошанд, самтҳои гуногун доранд. имрӯз яке барои таъмини ҷойи кор, яке барои беҳтар намудани шароити иҷтимоӣ иқтисодӣ, яке барои масъалаҳои баҳсҳои муноқишаҳои оилавӣ. албатта имрӯз муроҷиатҳо вуҷуд доранд. имрӯз мо кӯшиш намуда истодаем ки вобаста на он ки имрӯз ҳаёти мо ба ҳамин як беморӣ, як ҳолати ногузир қарор дошта бошад ҳам мо саъй кӯшиш намуда истодаем ки барои беҳтар намудани ва барои ҳалли мушкилотҳои занону модарону кӯдакон имрӯз корбарӣ намоем. барои пешгирӣ аз таъсири манфии коронавирус тамоми мақомот саҳм мегузоранд. новобаста аз рӯи муроҷиати Сокинон ҳамарӯза аз ҷониби раёсати кор бо занон, кумитаи маҳаллаҳо ва ҳамчунин ҷавонон гурӯҳҳои пешгирӣ ташкил шуда мулоқоти онҳо бо аҳолии вилоят аз рӯи тақсимот ҷараён мегирад. ҳадаф пеш аз ҳама пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус ва ҳимояи оилаҳои осеб дида мебошад. қаҳрамони наворӣ мо низ ҳар ду рӯз бо сокинони маҳаллаи худ ки дар кумитаи маҳаллаи Сирдарё дар маркази шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст мулоқот мекунад то аз ҳодисаҳои номатлуб ва гирифторшавӣ ба коронавирус мусоидат намояд.